ассалом амак. алайкум барсалом. Мошинатонро тоза шуям? бовар кунед амакҷон тоза мешуям. ба 3 сомон мешуям. эй падари ман мошинашонро дар кӯча намешӯянд, дар нуқтаи шустушӯи мошинҳо мешӯянд. як дақиқа ист бачам. ман мошинамро дар ҳамин ҷо мешӯям. метавонӣ дарҳол шустанро оғоз кунӣ. падарҷон, чаро мошинатонро дар нуқтаи шустушӯи мошинҳо намешӯеду дар кӯча мешӯед? ҷони падар, ман ҳам тавассути нони кӯча калон шудам. бояд ҳар шахс рӯзи гузаштаашро фаромӯш накунад.